در تلگرام موندگیم پویوندا ویدیو страшне бехат одаму хеле страшни бадам бародар ҷона Amirxon mo'da toza durak shoir la chov kasa kishta mega baxtlu تو حوزه مرده کشیدن خیلی آدم از این کشته در راست زاپراوکا حضور سامانی 24 ساعته. السلام علیکم برادرای عزیز، امیدوارم که خوب هستین، ساق سلامت هستین برادرای عزیز. برادرای عزیز، این سیتواسیایی که در شهر کلوب گذشتگی авария шидагиай як камази фурай калом дастай ба фикрам ки дар навор у қавид нам нестай дар пеши бозори сомонӣ меган ба авария дучор шудааст. чандин мошина, чандин бародар, чандин хоҳар, чандин падар, чандин модар гузашта шудааст. ман маълумоте надорам ки чӣ қадар одам гузашта шудааст, но яъне ки гуфтагиям ки хеле бисёр гузашта шудагӣ аст. бародарои азиз, мардуми сарбаланди кулобам, ҳамдардии моро қабул кунен. аллоҳи меҳрубон сабри ҷамилтон мута. аллоҳи меҳрубон ҳар як и бародар, ҳар як и хоҳар, ҳар як и модаре ки гузашта шудагиай, ҳар як модароне падароне ки фарзандои худро аз даст доданд, аллоҳи раббулиззат сабри ҷамил тияшон. мо мардуми ғариб иншоалло ки дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастем, худованд шуморо сабри ҷамил тия. аллоҳ шоҳидаи бародарои азиз, чӣ гуфтан ма дига наметонам. ин насиби тақдир ай бародарои азиз, насиби тақдир. ҳодисае ки авария, аллоҳ сабр бита, худованд нигаҳ бидора. аз марг грехта намешавад, аз марг ягон ҷо грехта намешавад. худованд раҳмату мағфиратшон кунад. бародарои азиз, дар ҳаққи ин бародаро, дар ҳаққи ин падаро, дар ҳаққи ин модаро, дар ҳаққи ин гузаштагон дуо кунем. як бори дига ҳамдардии моро қабул кунед. худованд нигаҳбонтон бошад. داخل در مسجد خیلی آدم نیست. نه بلوگی شدیدی؟ خورش نیست کو؟ خدای ربی یا تنگه میگه 8 کس مونده. نه خونه را زاید رو مای. بچه جان ناجم باید که بیست پای من را قبض کی مطلع zapravkar avvi, zapravkar odam avvi Скоро удам буду.
ماشین ابی بلوز چانتا